салом дӯстон, хуш омадед ба канали олами видео. Дар кураи замин одамҳое мавҷуданд ки қадди баланд доранд. қадбаландӣ ин як бемориест ки дар натиҷаи рушди ҳипофизи мағзи сар ба вуҷуд меояд. имрӯз мо ба шумо дар бораи 8 нафаре ки дар дунё қадди баланд доранд маълумот медиҳем. пеш аз видеоро сар кардан дӯстон дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои нави мо бохабар шавед. рафтем. баландтарин одам дар Афғонистон яке аз сарбозони амрикоӣ дар соли 2008 ҳангоми дар вазифа буданаш дар Афғонистон бо марди афғон Абдумуталиб бо ӯ рӯбарӯ мешавад ва ин аксро мегирад. ин марди афғон дар яке аз беморхонаҳои муталлиқ бо амрико муроҷиат карда буда ки боиси ҳайрати духтурони амрикоӣ мешавад. ин сарбоз Абдумуталибро ба унвони қадбаландтарин муаррифӣ мекунад ки қадди ӯ ба 2 метр 19 сантиметр мерасад. Шерхон марди қадбаландтарин дар қандаҳори Афғонистон ба дунё омадааст. Шерхон дар соли 2019 вақти дидани бозиҳои крикет ба Ҳиндустон сафар кард. боиси таваҷҷӯҳи мардуми ҳинд шуд, то ҷое ки полис маҷбур шуд дар ҷоддаҳо ҳамроҳӣ кунад то аз ҷангу ҷӯш ӯро ҳифз кунанд. расонаҳои ҳинд қадди Шерхонро ба 2 метр 49 сантиметр гузориш доданд, дар ҳоле ки расонаҳои ҳинд қадди Шерхонро зиёд шарҳ доданд. қадди воқеи ӯ ба 2 метр 30 сантиметр мерасад. Игор Куенский соли 1982 бо қадди 2 метр 34 сантиметр ба унвони қадбаландтарин дар Украина ва Амрико шинохта шудааст. қабл аз Игор устод Леон ки аз Украина бо қадди 2 метр 6 сантиметр буда ки баландтарин инсон дар рӯи замин шинохта мешуд. мутаассифона дар синни 44 солагӣ аз олам чашм пӯшидааст. Игор дар соли 1989 ба Амрико сафар кард. гуфта мешавад ки Игор аз рушди маркази ҳипофизи мағзаш ранҷ мебарад ва то кунун 16 бор ҷарроҳӣ гирифтааст. Бушишан дар соли 1951 аз иёлоти Монголияи дохилии кишвари Чин аст. қадди ӯ 2 метр 36 сантиметр буда ки дар соли 2005 номаш ба унвони қадбаландтарин мард дар китоби Гиннес сабт шуд. ӯ дар соли 2007 дар синни 53 солагиаш бо хонуми 28 сола издивоҷ кард ва ӯ мегӯяд дар синни 16 солагӣ мутаваҷҷеҳи тағйири қадаш шудааст. ҳоло ӯ бо истифода аз як асо ва кӯмаки хонумаш роҳ меравад. Иброҳим Текувуллоҳ бо қадди 2 метр 46 сантиметр ба унвони баландтарин одам дар Марокаш ва ҷаҳон шинохта шуд. Иброҳим бо тафовути 4 сантиметр тақрибан ҳамқадди Меҳрзоди эронӣ аст. Текувуллоҳ рекорддор ва соҳиби бузургтарин пойҳо дар китоби рекордҳои Гиннеси ҷаҳон аст. Текувуллоҳ дар соли 1982 дар Марокаш ба дунё омад ва баландии натиҷаи рушди ҳипофизи мағзаш гуфта шудааст. ҳамин тавре ки метавонед тасаввур кунед. қад ва қомати Текувуллоҳ боиси эҷоди мушкилоти қобили таваҷҷӯҳӣ дар зиндагии ӯ мешавад. ӯ наметавонад мустақиман дар хонаи хурде ки бо модараш зиндагӣ мекунад биистад ва дар истифода аз мошин ҳамеша ба мушкилот дучор мешавад. ӯ ҳамчунин барои ҳимоя аз вазни худ бояд пойафзоли махсусеро пӯшад ки маъмулан тавассути устои худаш сохта мешавад. Муртазо Меҳрзод дар соли 1987 ба дунё омадааст. ӯ як волейболисти эронӣ буд ки дар тими миллии Эрон бозӣ мекард. ӯ бо қадди 2 метр 46 сантиметр ба унвони баландтарин одам дар Эрон ва ҷаҳон шинохта мешуд. Султон Пусин дар соли 1982 дар Туркия ба дунё омадааст. Пусин бо қадди 2 метр 51 сантиметр баландтарин одами зинда дар ҷаҳон аст. 17 сентябри соли 2019 дар китоби Гиннес баландтарин одами зиндаи ҷаҳон сабт шудааст. Султон Пусин дар бузургии даст низ рекорд задааст. бузургии дасти ӯ 27.5 сантиметр мебошад. Роберт Фолду дар соли 1918 ӯ бо қадди 2 метр 72 сантиметр шинохта шудааст. ӯ аҳли Амрико аст.
мутаассифона ӯ умри кӯтоҳ дошт. ӯ дар синни 22 солагӣ вафот кард. дӯстон, агар видеои мо ба шумо писанд омада бошад, дар канали мо обуна шавед ва дар видео ҳатман лайк монед то дигарон бохабар шаванд. агар саволҳо бошад дар комментария нависед.